نمیزنه Сум тайёрай? Сум абиёрҷон. Сум тап точно Ай картай куше банкомат. Дадур картай. Карташ падалка. Не, кодиш чанде. کدش دبالش نمیسگه Гораптеш. Бора. گرفتش تو Поза. Гаранч қатия. Качество дуро. شیخ به پروا جواب میگه برای پوزا نبودن Албатта ҷавоб мега, албатта. Вон там шеф чока. Чока گرفتم Чӯним тамиде. Чонум дамиде. салому алайкум дӯстони азиз, пешниҳод дорем барои танҳо хоҳишмандон, касоне ки хоҳишманданд зери анамин видео силка медоред, регистратсия мегиред картаи Тинькофф, беҳтарин карта аксия расед то 31 декабр. Заказ мекунед картаро без плата меоранд до дасти шумо метиҳанд ва шумо метавонед ки 350 рубл дар карта партофта аз магазин барои худатон продукта ва чизе дигар хоҳишмандед харидорӣ мекунед ва карта пайваст мешавад. ҳар моҳ метавонед 50 000 рубл без плата ба Тоҷикистон равон кунед ва чанд қадаре ки картаро шумо истифода мебаред, ягон фоиз аз шумо намегирад. Карта барои шумо бефоиз мегардад. Ба ҳаматон бурборио сари баланд таманно мекунем. Картара ҳозир будро заказ ки без плата меоранд метиҳанда ва дӯстони азиз гуфта намонад ки ҳатман 350 рубл парто ай магазин будро бахта харид кунад то ки пайваст шавад ва Тоҷикистон ҳар моҳ 50 000 рубл без комиссия равон кун. Ба ҳаматон бурборио сари баланд таманно мекунем.